Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷе. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 23 декабри соли 2021 1000 рубл 152 сомониву 90 дирам, $100 1130 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархи хона аз 90 000 сомонӣ сар мешаванд. Бениҳоят навори шавқовар буромадагиа дӯстони азиз. хонаҳои хуб ва арзон бисёрай. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар корай. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, ба як хоҳарчамон ки номаш Шукрия мебошад кӯмаки мо лозим аст. ин хоҳарча касалии хун буда барои сиҳатшавиш яъне лечениаш маблағи зиёд дар кор. Марҳамат дӯстони азиз, кадоме ки тавонад кӯмаки пулӣ карда, рақамҳои телефоне ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои телефони модараш мебошад. WhatsApp ҳам дорад ва дар ҳамин рақамҳо ҳам Спитамин Бонк ва ҳам Душанбе Сити ҳаст. метавонед ба модараш занг зада кӯдакро рафта бинед дар балнитсаи қараболои шаҳри Душанбе Хувай. кадоме ки натавонад кӯмаки пулӣ карда, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем як дуои нек дар ҳаққи ҳамин хоҳарчамон кунед ва дар ҳамин видеонавор лайк гузоред, то ки ҳамин видео паҳн шаваду мардуми зиёд тамошо кунад. обод бошед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод дар Чимтол 10 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона бо подвалаш, кришаш мансард бе ремонт. нархаш дӯстони азиз 90 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонагам бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар чорумоҳ шонаи бинои навастройка. хона ремонт дорад. худи дом аз 4 ошона иборат аст. бо кухни гарнитур, қолинои нав ҳамаш супорида мешавад. дар колхози Россия ҷойгир аст. аз мости 46 700 метр дарунтара, ноҳияи Фирдавсӣ 2. илтимос хонахари аниқ бошед, занг занед, мегӯяд соҳибаш. нархаш 275 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. метавонед баъзор вариантотона пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод Лолагида 6 сотиқ замин, 3 дар хона времянка, душ, ҳоҷатхона, ҳезумхона дорад, овсвет дорад. нархаш 130 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, занг занад. арзон қимат намешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзод дар Девдара тарафи семензаводи дӯстони азиз, то ваданасоси шаҳри Душанбе як қадам раҳай, наздикии таксиҳои Хуҷанд. нархаш 120 000 сомонӣ. об свет ҳамавақта ҳаст. 2 ошонага мебошад. обши 5 дар хона дорад. дар бинои якум 3 дар хона, як коридор. дар бинои дуюм 2 дар хона, як коридор. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. дар 5 сотиқ замин ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем ки ба як хонага алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе Лучобда сари ҳавз мебошад. замин 4 сотиқай, 3 дар хона дорад, 2 этажа, кухни, баня дар даруншай, об свет дорад, медрои зиндагӣ мекунӣ. дар якум ошонаш ҳуҷҷатош 100%, нархаш 225 000 сомонӣ. обанбори 10 тоннага дорад, гирдаш бошад маҳкам. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. аз номи канали Дом Тиҷе гап занед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон ҷамоати Чорсуз маҳаллаи Шоҳрӯ дар сераҳаи раҳи Ёвон ҷойгир аст. документош қарор, геймплан кардагӣ тайёрай, метавонӣ хона кунӣ. 6 сотиқ замин, ҷош ҳамвори хушрӯай.
нархаш бошад бо маслиҳат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. ватсап, имо доранд. харидори аниқ бошад бо муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, маҳаллаи Хуррамзамин, ҳозира номуш Орин мебошад. ай маҳалла то района пиёда раҳай мерай. хона дар сероҳа ай дарвоза мебурой, се тараф роҳай. дар қарибии хона мактаби замонавӣ, духтурхонаи кӯдакӣ, роддом ҳаст. хона 11 сотихай. ай пеши паси хона ҳавлиай, баъд агаротай. ду дар хонаи пешина долонушқатӣ. хонаи нав бошад бо 4 хонага калидорушқатӣ мешавад. дуюм этажа бардори, ду этажа книша яъне. ай се тараф тиреза дора. болош оғилай ҷои гову, ду этажа ушқатӣ. ошхона, баня, туалет дар пушти хонаҳан. агарот пури мевагӣ. пеши хона дар чойлоби ангур, баланд ангурош, қатӣ мевагиҳои агарот ҳамаш ҳар сол ҳосил метиҳанд. дар пушти хона бошад качалка, моторуш қатӣ ҳаст. о вабше проблема нест. ҳавлиё ҳама стяжка кардагӣ, лоток қатӣ ҳама 100%. нархи хона $35000 ё ки душанбеда алишӣ боша, ягон хона қатӣ алиш мекунанд. боз замин доранд 4 сотихи дигар. ҳамаи документош 100%. занг занед, бо муомила мекунем. мегӯяд соҳибош бо метонен равен бинед хонаи пешакӣ. номерои Москва, ватсап, имо дора. номерои Тоҷикистонам ҳастак, метонен ба зур занг занед. марҳамат дӯстони азиз. соҳибош мега ремонти гизала кардагиай, ҳамаи чизоша оригинал турецкӣ задагием. дар ноҳияи Фархор ҷойгир аст. марҳамат. дароношон ҳамтари ҳамаш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, поёни корвонда ҷойгир аст. 3 сотих заминда, ду дар хона ба калидораш, алоҳида кухни, ҳамом, ошхонаи ҳоҷатхона дорад. ремонташ меёнад ва боз 3 хонаву ҳамому кухни дар дарунаш, фундаментош баланд рехтагиай бо падвалаш. гирдаш маҳкамай, ҳавлиш стяжка кардагиай, обу свет дорад. наздикии автоцентрда ҷойгир аст ва бозори Корвон 2 километр роҳ аст. 2 сомона роҳгирои маршрутка. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 190,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибош дар рӯи экране. рақамҳои ватсап бошад 40251. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабус, 12 сотих замин, нархаш 110,000 сомонӣ. документош созай, об дар наздикиш, свет ҳаст, ба мошинам алиш мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Зафоробод, ҷамоати Равшан, деҳаи Ҳаёти Нав, Пахтакорда ҷойгир аст. 4 дар хона, об свет дорад. соҳибош мега ки ремонт дорад, лекин мутаассифона суратҳои дарунуш нест. медарои зиндагӣ мекунем. ҳавлӣ аз 8 сотих иборат аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экране. нархи хона 210,000 сомонӣ, боз арзон мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Чимтепа, 2 этажа ҳавлӣ мебошад. 6 дар хона ва 10 сотих замин, нидастроениай, боз дар наздикии участка як кӯли калон аст. нархи хона 550,000 сомонӣ. рақамҳои соҳибош дар рӯи экране. рақамҳои 93 977 0990 ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, Павроти Ленинград, Румӣ, Дуда, 2 хонаи времянка. медарои зиндагӣ мекунӣ. якташ 5x3, яктай дигаш 4x3 бо проекти нотайёр дорад. 3 дар хонаи 4x3, як меҳмонхонаи 6x3, як баняи 2x3, коридори 6x1.5, боз як подвали 4x3 ва боз як дигар подвал 6x3. боз канализатсия кардагиаи соҳибош, бетонуш рехтагиаи торужда, як ошхонаи 3x2.80 дорад, як баняи 3x1.70. масъалаи документша маслиҳат мекунем, мегӯяд соҳибош. нархи хона 350,000 сомонӣ бо муомилаам дорад.
рақамош дар рӯи экране WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонагам бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. Хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, рӯ па рӯи мактаби 23. соҳибаш мегӯяд ки дом қариб ки тайёрай, кори фасадаш мондагиай тамом. нархаш 215 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонагам, мутаассифона соҳибаш маслиҳатша нагуфтагиай, дар 5-умо шонаи бинои советӣ ҷойгир аст. Хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Қаҳоров. Кадоме надонад дӯстони азиз, кӯчаи Қаҳоров и ҳамон кӯчаи колхози Россия мебошад. ҳамҷода ошхонаи Урумчӣ ҳастаги, агар кадоме дидагӣ бошад, ҳамон территория дӯстони азиз. ремонт ҳамаш қоидавӣ мегӯяд соҳибаш. нархи хона 230 000 сомонӣ алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара Курхондепа, як этажа ҳавлӣ, 2 дар хона ва 1 сотиқ замин. соҳибаш мегӯяд ки термикс дорад, арих дар пешай, хулоса қолин нав, парда, мебел, телевизор дорад, ремонташ навай, подвал дорад, гирду ванош маҳкамай, 100 метр дурай больницаи қараболои шаҳри Бухтар. ҷои хубай, документош 100%, медарои зиндагӣ мекунӣ. ҳаммом дорад, туалет дорад, обуш качалка дорад, ягон дард надорад, мегӯяд соҳибаш. нархаш 120 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, як хонагара духонага кардагианд бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 5-умо шонаи бинои новостройка. хона коробкая, ремонтша нав сар карда, мегӯяд соҳибаш. камтар савдо мешавад, харидори аниқ занг занад, беҳуда нороҳат накунед. қарор аст дар кӯчаи Дружбанародов, Нихӣ. нархаш 264 000 сомонӣ савдоам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонагам бо масоҳати 57 метри квадратӣ, шуморо метавонем ба ҳазур ба 2 хонага табдил тиҳен, дар 9-умо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар 102 микрорайон, сари роҳи Калонда. нархаш 320 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ба мутаассифона дӯстони азиз, дар ҳамин территория дар новостройка нархҳо ҳамин гуна мебошанд. марҳамат дӯстони азиз. ва ин буд охиронд хонаи фурӯшӣ дар ин рӯзанабормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кори шумо дар худо нигаҳботон бошад.